ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашномад мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имо экранмода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Душанбе, айн ноҳияи Фарход, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Ваҳдат, аз территорияи дӯстон азиз хоб ҳастай, аз шаҳри Бохтар ва аз дигар территория бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом гӯшаҳо ба шумо хона, замин, квартира ки лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 144 сомони 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. маромад рафт. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания яка Ёқуб яка чандсола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабул ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хурӯсон, Уялӣ, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хоб Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшим 25 та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи Кортон ё ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка Ёқуб. маромад ба шумо тавсия метавонем, албатта нависед, бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст ки срочинаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, қариби политехникум, яъне ки 5 километр дур аз Шарора. дӯстони азиз, мобайни Шарора ва Рӯдакӣ чорхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 84 квадрати метр бо об све таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. дӯстони азиз, хонаҳои советска аст, домои советска, чорхонага дар дуюм ошина 84 квадрат ки мақсад ки ҳоҷатхона дар берун аст. аловхонаам дорад ки мақсад ки аловхонаш дар замин аст, яъне ки заминчап дорад, қатъиш аловхона дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, ина бо видео шама аст, срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $21000. агар харидории аниқ бошад, мегӯяд боз муомила ва савдои хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст ки промои кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. аз ноҳияи Рӯдакӣ, қариби политехникум, 5 километр дур аз Шарора аст. хона хай кушод, мақсад ки барои зиндагӣ мешавад, мақсад ки хоб ҳоҷатхонаш дар берун аст, баня инош дар дурун аст, хай об свечам ҳаст. маромад ҳуҷҷатош таро $21000 бо савдои хуб дорад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо нависем ё ки дар рақамҳошон занг занем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва навори моро дар дигар сайтҳо падилсаш кунед. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, ки замини фурӯшӣ боз ин тарафаш хонаи фурӯшӣ аст. замин отдельно фурӯхта мешавад ва хонааш отдельни қарор дорад дар ноҳияи Фарход, дар калхози Калимарз, пеши масҷиди Калонда. 10 сотиқ замини ҳамвор аст ки об све дорад, гирдаш маҳкам. нархаш 140,000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад ва аст 8 сотиқи дигар замин қатъи 3 дар хона, нархи инаш 200,000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад. ҳуҷҷатошон 100%. обшим дар ҳаминҷа мақсад ки 18 сотиқ замин аст. 10 сотиқ замини холиш отдельни тоқа 140,000 сомонӣ, 8 сотиқи дигаш қатъи хонааш, нархаш 200 боз муомила мешавад. об ва све дорад, гирдаш пол ниход маҳкам, дарахтон ва ҳуҷҷатош ҳастай. хоб якумаш рақамҳои мегафон лайф аст, ахираш 38 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои расмӣ ки WhatsApp дорад, ҳар рақамошон кор мекунад, метавонем маълумота гирем. якташ замини отдельна, якташ хона қатъи 8 сотиқ замин, инаш 10 сотиқ. агар ягон ҷои маълумотша нафаҳмида бошед, шумо занг занед, соҳибаш ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва нашод нархаша мегӯяд, боз муомилаи хуб мекунем, мегӯяд срочнае ба ҳамин хотир мефурӯшем. маромад, занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар аз тарафи 9 километр обшим, аз тарафи 9 километр ва 7 километр камтар мега болотар аст.
3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Обсои чам ҳастае? Хоб дар пеши хона мегӯяд масҷиди калон, мактаб наздикае. Нархаш мегӯяд 350 000 сомонӣ ҳастае бо муомила мешавад ё ки ба ягон сексия квартира кати алишам мешавад варианти худтона пешниҳод кунед. Дӯстони азиз, мақсад ки рақамошон ҳаста TCL кор мекунад. Кадоми агар ягон маълумотша нафаҳмида бошад марамат занг занем, маълумотша гирен. Дарахт парахт оғул поғулам мегӯяд дорад. Марамат на рақамошон занг занем. ва агар шумо дар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотшо рӯй кунем, мо реклама мекунем. Навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочно ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар Кривой, пеши Нотариус. Духонага квартира ҳастад ки дар 5 мошина қарор дорад, 50 квадрати метр бо об свет таъмин ҳастад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. Хона мегӯяд дар ҷои беҳтарин мегӯяд қарор дорад, мақсад ки решотка задагӣ пеши Нотариус. Нархи квартира мегӯяд 270 тай бо хай қатчон муомила мекунем ва рақамошон ва видео ҳастад, марамат занг занем, пора маълумотша гирен. ва дӯстони азиз, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия, аз кадом қишлоқ ба шумо замин, квартира, хона чизе ки лозим бошад дар комментария нависем. Агар мо ёфтем дар видео оянда видео када пешкаштон мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира занем фаромӯш накунем ва агар имконият бошад навори моро дар дигар сайтҳо, имо, ватсапай, мақсад инстаграмай, тиктока чизе дар набошад, силкаи навори моро падилсаш кунед. Раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки срочное қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар қитъаи шашум. 6 сотиқ замин ҳастад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастад ки хонаҳои мақсад ки коробка не ки шкатур стяжка кардагӣ тайёрае. Фақат рангубор дар тереза баъзе корош мондагӣ ҳастад. Шаҳри Кӯлоб, қитъаи шашум. Нархаш 100 000 сомонӣ ҳастад ки боз муомила дорад. боз як кама санг, шебен, ҳам хеле чизои маҳсулотҳои сохтмониам дорад. Нархаш арзон 100 таш мега бо хайқатчон бо савдо мекунад, яъне ки савдо хуб дорад. хоб ин ҳами рақамҳо мегафони соҳибшона шахсоне ки мехарем марамат занг занен, маълумотша гирем, фақат навора то охира тамошо кунем, навора падилсаш кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем. Духонага квартира ҳастад ки дар 3 мошина қарор дорад, 36 квадрати метр. Намедонам як хонага духона кардаган ё ки чихела ки духонага ҳисоб кардиян. 36 квадрат, обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, баня, хай ҳамаи условиёш мега созай. Нархи квартира 280 та. Дӯстони азиз, бои дар рақамошо мегафон. Агар ягон маълумотша хоҳед фаҳмидан, худтон занг зада бо маълумотша гиред, фақат шаҳри Душанбе, Гипразем гуфтагӣ ҳастад, дигар маълумотша нагуфтиям. бо мега савдо меша, ҳамаш мега 100% мегӯяд. ина рақам метавонед занг занед, маълумотҳои аниқа пураша аз худашон гирен. Марамат. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастад ки назди ҳавлигӣ срочное қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушониён. Нагуфтиям ки куҷои Кушониён, фақат ҳамин хона мега территорияи Кушониён дар шкатур монтаж кардагӣ. 5 сотиқ замин маҳсулот ҳастад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки шкатур монтаж дорад, болош пӯшондагӣ. хай хонаҳои барак. Нархаш 120 000 сомонӣ ҳастад ки бо муомила доштае. 5 сотиқ 3 дар хона, нархаш 120 000 сомонӣ. гидаш маҳкам, рақамошон билайнае. хоб кадом метавонад ки маъқул аст, мақсад ки мехарем, бо занг занем, маълумотҳои 100% ва пураша аз худашон гирен. Марамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар кӯчаи Салимзода 26. як хонага квартира ҳастад ки дар 3 мошина қарор дорад, 52 квадрати метр бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои беҳтарин. нархаш мега 190 000 сомонӣ аст, камтар муомила мешавад. илтимос мега беҳуда нороҳат накунем, фақат харидорои аниқ. як хонага ба вақти духона карда мешавад, барое ки 52 квадрата дурст шуда дар 3 мошина, ремонтош беҳтарин. нархаш 190 та. савдо доштае. кӯчаи Салимзодаи шаҳри Ваҳдат. хоб шахсони ягон маълумотша нафаҳмида бошад, агар харидор ки бошен, метавонед занг занед, маълумотша аз худашон гиред, не ки фақат мега харидори аниқ мегӯяд, тамос гиранд. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар ҷамоати Ширинчашма гуфтагӣ ҳастад Соҳибуш. Ваҳдат деҳаи ҷамоати Ширинчашма. маълумотҳои пурра тариқи телефон.
6 сотиқ замин масод астае ки 3 дар хона кардагааст. Хона худ деволш бардошт каста, яъне ки полни худ не, инам хали сохтмон астае. خب 3 дар хона мегад кухни, баня ва ҳоҷатхона мегад дора. Инам хали чикати мақсад ки семинблокати омода шудааст. нархаш мега 80 та мега бо хайна рақамошо мегафон маълумото иловагиша худатон гири. нархаш 80000 сомонӣ. нархи арзон чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардаед, мо бари шумо пешкаш кардем. марамат. бегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар мақсад ки шарора гуфтагӣ аст деҳаи уртабуз пеши мактаб. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона дорад ки дӯстон азиз об ва свет мега дорад. ремонтшам кардагӣ мега ремонти средняй, мақсад ки барои зиндагӣ мешавад. гирдаш маҳкам. 3 дар хонаи калон мегад марамат срочна. нархаш 115000 сомонӣ. ҳамин хонаро сега бисёр савдо кардааст, яъне ки нархи навошон туғрӣ нагирифтааст. агар ки ягон харидори аниқ бошад савдо мешавад. агар ки савдо нашуда бошад метавонед шумо савдо карда гирем. ин дар рақамошо дар поини видео аст. марамат шахсони харидор метавонед занг занед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон срочнаи қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар деҳаи одилӣ гуфтагӣ аст. яъне ки ай центр, яъне дуртарак аст. як тақрибан ба ягон газел аст ки газел 3 сомон то температура меёрад. температураи одилӣ ай центр як чанд километр дуртар. 6 сотиқ замин аст ки фундаментош рехтагӣ аст. хай ки маълумотои пурра тариқи телефон, ҳуҷҷатош мега тайёра. маълумотои бештар мега тариқи телефон. нархаш мега 38000 сомонӣ аст. бо хай қачо савдо мекунед. замини ҳамвор 6 сотиқ замин хоб временка дора ва нархаш 38 шаҳри ваҳдат деҳаи мақсад одилида. хоб марамат занг занед маълумот шагирем ва ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи